салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ бахайру шодӣ бошад. тамоми шахсиятҳое ки маро тамошо расоданд, барои шумо як хушхабари олӣ дорам. тамоми нафароне ки дар ширкати Faberlic фаъолият мекунед ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доред, ин шанси олӣ барои шумо аст ки ӯро истифода бурда дар бизнеси худатон пешравии калон кунед. аллакай аз рӯзи 9 январ сар карда дар Faberlic Тоҷикистон академияи нав таъсис ёфт ва омӯзишҳои ин академия шурӯъ мешавад. академияи Faberlic Тоҷикистон ки шумо метавонед ки дар ин академия бо нархи ҳамагӣ 200 сомонӣ иштирок карда омӯзиш гирифта ва дар бизнес пешравии калон карда соҳиби даромадҳои бузург шавед. ва як чиз дигаро мехоҳам хотиррасон намоям ки дар ин академия 15та топови лидери Faberlic Тоҷикистон баромад мекунанд. ва дар инҷа якумин мавзӯе ки дар бораи орзу, мақсад ва нақшагузорӣ аст, ман шахсан худам баромад мекунам. дӯстони азиз, рӯзи 9 январ дар шаҳри Душанбе ва рӯзи 12 январ дар шаҳри Хуҷанд баргузор мегардад. барои ҳамин тамоми шахсиятҳое ки мехоҳанд ки мозг шунанд, прокачат кунанд ва дар бизнес фаҳмиши олӣ пайдо кунанду соҳиби даромадҳои калон шаванд, шуморо ба ана ҳамин омӯзиши олие ки аз рӯзи 9 январ шурӯъ мешавад даъват менамоем. мехоҳед ки пешравии калон дошта бошед, мехоҳед ки зиндагии худро иваз намоед ва мехоҳед ки умурҳои баландтаринро кушоед, марҳамат, ин омӯзиш, ин академия барои шумо аст. худованд нигаҳбонатон. ҳамаи шуморо дар омӯзиш интизор ҳастем.